расман муҳориба дар вазни 74 килограмм байни варзигари тоҷик Ҷаҳонгир Сайҷамолов бо рекорди 16.5 ва варзигари афғон Боз Муҳаммад бо рекорди 11.6 рӯзи 19 октябр дар турнири Brave FC 63. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро гузошта 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта давталаб барои камарбанди вазни сабуки UFC Ислам Махачев гуфт ки Чарлз Оливера бо рақибони ба монанди ӯ вохӯрдагӣ нест. ма бояд коре кунем ки ӯ худро бероҳат ҳис кунад. ҳамаи мағлубиятҳои ӯ дар UFC дар ҳамон ҳолате рух дода буданд ки ӯро ба чуқурии об бурда буданд. а дар ҳозира ғалабаҳои ӯ муҳорибаҳои вазнин набуд. дар ин муҳорибаҳо ӯ метавонист ки ба замин афта ва дар он ҷо ба роҳат кор кунад. ягон ҷанговаре набуд ки дар гӯштинг ба ӯ проблема созад ё ин ки ҳадди ақал аз гӯштинги ӯ худро ҳимоя кунад. барои муқоиса масалан мегирем Тони Фергюсонро ки ӯ ҷуҷитсои хуб дорад ва ӯ тавонист ки тамоми 3 раунд бо Чарлз ҷангад. Оливера Тони Фергюсонро фавран шикаст дода натавонист, гуфтааст Махачев. ҳамчунин Ислам оиди суханҳои Ҳабиб Нурмагомедов ки гуфта буд ки Оливера ба Абу-Даби намеояд фикрашро баён кард. боварӣ дорам ки ӯ меояд. боварӣ дорам ки ин муҳориба баргузор мегардад. аммо Оливера аз ин муҳориба мегурехт. чанд маротиба гуфт ки дар Бразилия ин муҳорибаро гузарондан мехоҳад. ӯ муҳорибаҳои пулӣ барои худ мехост ва ӯ тайёр буд ки зидди Конор ё ин ки зидди Нейт Диаз муҳориба гузаронад. вақте ки ба ӯ гуфтанд ки бо Ислам Махачев меҷангӣ, пас ӯ баҳонакобиро сар кард. аввал ба ӯ саҳнаи муҳориба маъқул набуд ва баъд гуфт ки дар Бразилия ҷангидан мехоҳад ва боз дигар баҳонаҳо. ма фикр мекунем ки UFC ба ӯ гуфтанд ки агар розӣ нашавӣ, пас мо ба ҷои ту дигар ҷанговарро мемонем. чунки айни замон Оливера чемпион нест ва барои ҳамин ӯ розӣ шуд. ма ҳатто шунидем ки муҳорибаро ба Чендлер пешниҳод карданд. муҳориба барои камарбанд зидди ма ва баъди ин кор Чарлз Оливера розӣ шуд ва дарҳол дар шартнома имзо монд, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливера аллакай рӯзи 22 октябр дар турнири UFC 280 дар Абу-Даби баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор тамринҳои ҷиддии худро оғоз кард ва шаби гузашта ӯ як навори тамринҳои худро нашр кард ки дар он ӯ зарбаи нави худро нишон дода истодааст. ҳамчунин Макгрегор хабар дод ки бозгашти ӯ ба муҳорибаҳо аз ҳама чорабинии калон дар тамоми варзиш мешавад ва ӯ ба вазни нимёна мебарояд. яъне акнун Макгрегор дар вазни 77 килограмм баромад кардан мехоҳад. ва боз Макгрегор дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливера прогнози худро дод. Оливера ба осонӣ ғолиб мешавад. ма бо ҳама он ҷангварони Бразилия ки ҷангида будам, ҳамаашро ба нокаут рӯй кардагим ва Чарлз Оливераро низ ба нокаут рӯй мекунам, гуфтааст Макгрегор. дӯстон, шумо ба бозгашти Макгрегор боварӣ дорен ё не? метавонед фикротонро дар комментария нависен. шаби гузашта хабар баромад ки ситораи UFC Ҳамзат Чимаев ба Русия сафар кард ва дигар ба хориҷи кишвар рафта наметавонад. сабаб ин муноқиша байни Русия ва ҳамсоя кишвар, чунки Чимаев шаҳрвандии Русия дорад ва бояд қайд кард ки ҳамчунин Ҳамзат Чимаев шаҳрвандии Шветсия низ дорад. аммо дӯстон, бояд гуфт ки ин хабар нодуруст аст, чунки наздикони Ҳамзат ва аъзои дастаи ӯ, аниқтараш менеҷери ӯ ба журналисти машҳур Ариел Хелвани хабар дод ки ҳамааш хуб аст. ӯ танҳо ба Чеченистон ба назди оила ва падару модараш рафтааст ва дар ҳуҷҷатҳояш ягон нофаҳмоӣ нест.
барои ҳамин дӯстон мо ба мухлисони ҳамзат гуфтанем ки хавотир нашавен. умедвор мешавем ки ҳамааш хуб аст, чунки ҳозир ҳамзат дар хайп аст ва ба камарбанд хеле наздик аст. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидотон нависен, дар канали мо обуна шавен то боздид хонободи сарбаланд бошен.